ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тж. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. хонаҳои арзон аст ки ҳамашон бо нархи дастр аст. ҳастаи квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри душанбе, аз шаҳри бохтар, аз рӯдакӣ ва ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри кӯлов, ваҳдат, ҳисор, қурған, рӯдакӣ, бадрон ва аз дигар тарафҳо ҳам ҳастаем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. шумо дам агарам хали хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамаз, сурат, навод ё ки видеоша дар WhatsApp иморӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 121 сомонӣ. навора сар мекунем, рафтем. якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бохтар, дар шаҳри қурғонтепа, дар сами savxoz гуфтага саи соҳибшон, поёни гараж гуфтага саи бадрон, поёни ангурбоғ, яъне ки аз ҳоҷи шариф камтар болотар мешавад ва тарафи чап мегардем, болотар мерем дар сами savxoz. ҳамагӣ 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагии тайёр, якта калидор, ошхона, баня, кухни, аловхона, гирди хона маҳкам, дарахтони мевадиҳанда дорад. боз барои ду дари дига хона мегад фундаментош рехтагӣ тайёрае. дар пеши хона мегад латоки об, мегад оби менӯшиданӣ мегузарад ва дар дуруни хонаам об астае. даруни хонаҳо ремонти средни доранд ва қаддиш мегад ҳамин мисол мебелошам метиҳанд. дар дуруни хона бадро мебел аста, хали шифонлер, ҳамин чизо ҳар гуна ҳам мебелош қати метиҳе мегад соҳибшон. даврозаи нави пачка часпондага ҳастанд, боз як кам аз дигар қум, санг ҳам хел чизоам дорад. обшум 3 дар хона, 2 дар дига хонада фундамент рехтаги тайёр ҳамааш астае. ҳамагӣ бо нархи 210 000 сомонӣ мегад соҳибшон ҳастае. бо арзонтарам мекунем, бо доллар кати бадрон 16 000 мешавад, яъне ки ба тоҷики 210 000 сомонӣ арзон карда мегад метиҳем. аз ҳам территорияи шаҳри бохтар мегад, аз дигар тарафҳо агар мегад хонаҳои алишӣ бошад, мегад хонаҳои заминӣ мегад вариантҳоятона пешниҳод кунен, алишам мешаванд. аз дигар тарафҳои шаҳри бохтар бадрон бо ҳам хел вариантҳои алишӣ бошад, яъне алиш мекунем мегад соҳибшон. кадоми сумкати мегад муомила дорад. ина рақамҳои тисали тоҷикистон кор мекунад ва дар рақамҳошонам имо доранд ва дар рақамҳои россияшон ҳаста кор мекунад ва имо WhatsApp дар ин номерошам пайваст доранд. ҳар ду рақамҳошон кор мекунад, ҳар ду рақамҳошон да имо аста, инашда WhatsApp пайваст доранд. барои дигар дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон дастрошна бо арзона мешавад. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар Ленинский район, дар маркази район шаҳр мегад соҳибшон, ноҳияи рӯдакӣ. ҳамагӣ 5 сотиқ замин аст ки 4 дар хона кардагии тайёр, якта калидор, ошхона, баня, кухни ҳастае. ҳамаи шароитош мегад муҳайёае. баня мегад аст, баняи летни ва баняи зимни мегад адилин астае. дарунои хона мегад кафел задагӣ, ошхона, баня, кухни отдельно, гирди хона маҳкам, семенблокати, ҳамаи шароитош мегад ҳастае. даруни хонаҳо мегад ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ бе ягон таъриф. дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ. бо арзонтарам мешавад мегад ё ки ягон заминаи мошинае бошад, мегад болоиш пултия мегад алишам мекунем. тоқа ё ки замин кати ё ки мошин кати мегад алиш мекунем, болоиш сумтиян. не ки нагуфтиям бадро ки аз кадом территория замин дар кора, инаша нагуфтиян, хайхтон ани када мегирем. главни мегад об суед аста, мегад ремонтҳои заминави кадаги ҳама шароитош муҳайё. ина рақамошон аста кор мегад, дига маълумотша гирем. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, дар қишлоқи нурафшон гуфтага саи соҳибшон, сари роҳи калонда гуфтага саи роҳи ваҳдат ва душанбе. соҳибшон ҳам хел гуфтиян. ҳамагӣ бадрон 7 сотиқ замин аст ки 2 дар хона кардагии тайёр. хонаҳо мегад дарошон мегад 3 ба 4, инам хеле ҳастае. ва якта кухни, ванна, ҳоҷатхона мегад отдельни астае. об свечам астае. 7 сотиқ замин, 2 дар хона тайёр. шаҳри ваҳдат, повороти мачитон гуфтага астае. қишлоқи нурафшон, сари роҳи калон мешавад, мегад роҳи ваҳдат душанбе, ҷои хуб дае.
дастрошро мегӯяд мефурӯшем бо нархи 155 000 сомонӣ. боз камтар дигар муомила мешавад, бисёри баъд не камтар дигар мешавад. ина рақамошон кор мекард, дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон мегирем. даруни хонаҳо баъдрон яъне ки ремонт кардагӣ ҳастае, ҳамаи шароитош муҳайё ҳастае. як бор дигар бо занг зада маълумоти аниқша аз соҳибашон гирем. агар шумо дар махали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад бардорон, марамат, сурат, маълумот ё ки видеоша, рақамотона ҳамаша нависта дар WhatsApp иморо кунем, мо фурӯшта мегузорем. хоҳиш мекунем ки лайкотон нагузорем, фаромӯш накунем ва селкаи навори моро дар WhatsApp имочи дорем, падисаш кунем. чорум квартираи фурӯшӣ ҳастае баъдро ҳастае аз территорияи Душанбе ҳастае ки ай пойтахт дар райони Шоҳмансур гуфтагӣ ҳастае соҳибшон, тарафҳои райони аэропорт гуфтагӣ ҳастае жилмастив баъдрон. Шоҳмансур аэропорт жилмастив соҳибшон амихел маълумотро нависидам. духонага квартира ҳастае ки бо ҳама чизи чораш дар якум мошина қарор дорад, 42 квадрати метре. бо об свет таъмин ҳастае, ошхона, баня, кухни, термис ҳама чиз дорад. дар дуни хона аз ҷиҳат холодильник, стиральная машина, телевизори плоский, кондиционер, отопление, об свет мегӯяд постени ҳастае, пеши поликлиника, мактаб, садик ва ҳамихел чизо мегӯяд дар наздикиш ҳастае. ҳамаш мегӯяд дар пеши дом мегӯяд соҳибшон. дигар маълумоту иловагӣ мегӯяд тариқи телефон, хона обшим бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ҳамаша қатиш метиҳанд. ҳамаш мегӯяд пачка мегӯяд холодильник, стиральная машина, телевизор, кондиционер, отопление ҳамаш газ, плита дорад. бо нархи 370 000 сомонӣ мегӯяд нархи квартира ҳастае, бо арзона мешавад. яъне ки одамоне ки наличӣ мегиранд бо арзонтар мешавад. дӯстони азиз, ина рақамош рақамои тисел кор мекунад, маромат, дигар маълумотҳои пурраша гирем. агар шумо ҳам хали квартираҳо хариданӣ бошад, дӯстони азиз, мисол хона фарнадо дар комментар нависед ки аз кадом территория ба шумо дар кор ҳастае. мисол хонаҳай, заминаи, мисол фарқ надорад, дар комментар нависед, мо ҳам гуфтагӯи шуморо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. дастгиритонро фаромӯш накунед ва навора падисаш кунед. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае баъдро. хонаи фурӯшӣ дастурошона қарор дорад дар территорияи шаҳри Кӯлоб, совхози Назар гуфтагӣ ҳастае соҳибшон, маҳаллаи Заринкӯҳ. амихел нависиянд. совхози Назар, маҳаллаи Заринкӯҳ. ҳамагӣ 8 сотиқ замин ҳастае ки 3 дар хона кардагӣ баъдрон ки якта ошхона, баня, калидор, хона чихел дисен, сохтмош нопурра аст, яъне ки коробка ҳастае, мисол ремонтша мекунем, мисол болош пӯшондагӣ, баъзе корош мондагӣ ҳастае. хоб дастрошна мегӯяд мефурӯшем, мегӯяд бо нархи 79 000 сомонӣ гуфта, қариб ки яъне 80 мешавад нархш қариб баъдрон, яъне амра арзон мекунем, мегӯяд соҳибшон 79 000 сомонӣ. боз мегӯяд маслиҳат дорам, мегӯяд соҳибшон, тоқа суми холӣ мегӯяд алиш намешавад. суми холӣ мегӯяд рақамои 918 нависида ҳастае, рақамои вавилон мобайл баъдрон кор мекунад. аз ҳамин рақамо бештар маълумоташа гирен. маҳаллаи Заринкӯҳ. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дестем барои шумо хубиё ка дестем рекламаҳои нағз наст, барои ҳамин лайкотро назанен, навора падисаш кунед. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдрон ҳаста аз территорияи шаҳри Бохтар ҳастае ки шаҳри Қурғонтепа баъдрон дар Дружба Народов, яъне ки нихида мешавад, пеши донишгоҳи Носири Хусрав. мактаб ҳамачи дар наздикиш ҳастае, пеши гимназия Аминҷон. сехонага квартира баъдрон ки дар 5 мошина қарор дорад, 60 квадрати метре. боз такрор мекунем ки сехонага 5 мошина 60 квадрати метре. об свет ҳастае, ошхона, баня, кухни, хай, даруни хонаҳо ремонти средня, яъне ки барои зиндагӣ мешавад. дар пеши дом донишгоҳи калон ҳастае ва мактаб, садик, гимназия, бозори нихӣ ва бозори ҳуҷшариф ҳам наздик ҳастае, яъне ки ҳамаш дар наздикиш поёнда мактаб, мисол мағозаи калонам дорад. об свет мегӯяд ҳастае соҳибшон. ҳамагӣ бо нархи 245 000 сомонӣ мегӯяд нархи квартира ҳастае, бо арзонтарам муомилаи хубам дора мегӯяд соҳибшон, яъне савдо кардан метиҳад, мегӯяд сирошна сум дар кора. ина рақамои мегафоншон кор мекунад. дӯстони азиз, кадоми шумо агар харидор ки бошен, занг зада бо қатишон савдо карда маълумоти пурраша худатон гирен.
квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз. Инаш шам аст аз территорияи ноҳияи рӯдакӣ аст ки дар ленинский район гуфтага аст баъдрон дар маркази шаҳраш. рӯпарӯи кадом чи аст нагуфта, фақат ленинский район гуфтага аст тамом. Духонага квартираи баъдрон дар дуюм мошина қарор дорад. 50 квадрати метр, ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. Бо обсӯи таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термис, ванна, унитаз ва кондитсионерам дорад. Лаби роҳ мегӯяд, ҳама чизи лозимиш мегӯяд дар наздикиш аст. Бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, ремонти хона беҳтарин, дар тирезаҳои нав часпондагӣ. ҳамагӣ бо нархи 240 000 сомонӣ мегӯяд. Нархи квартира аст, бо арзонтар муомилаи хубам дорад. Дӯстони азиз, баркадор дӯстони апаҳое ки акаҳое ки аз ҳамин территорияи рӯдакиам хел квартира лозим аст, ина рақамошон рақамо мегафон кор мекунад. қатишон занг занен гап занен, боз камтар дигар савдо муомила мешавад. дӯстони азиз, ногуфта намонад ки агар шумо дар ҳамхали квартираи фурӯшӣ, хона, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан бошад, маромад шумо сурат, маълумот, адрес ёки видео шароит кунед, мо фурӯшта эълонда мегузорем. дар имрӯза навор ҳамин қахонаи фурӯшӣ буд. То видеои оянда, худо нигаҳбонтон.